додгоҳи олии Тоҷикистон як паноҳҷӯи тоҷикро ба 20 соли зиндон маҳкум кард. Ҳизбулло шовализода сокини ноҳияи Абдурахмони ҷумӣ баҳори имсол аз Австрия ба Тоҷикистон истирдод шуда буд. Наздиконаш мегӯянд дар бораи ҳукм телефонӣ хабар ёфтанд. Шовализодаи 29 сола қаблан ба мақомоти Австрия барои гирифтани ҳаққи паноҳандагӣ муроҷиат карда буд, вале дархосташ рад шудааст. Вай пеш аз истирдод ба Тоҷикистон 2 моҳро дар боздоштгоҳи Вена сипарӣ кард. Шовализодаро достони кули Тоҷикистон ба узвият дар ҳизби фаъолияташ мамнӯи наҳзати исломӣ ва хиёнат ба давлат муттаҳам мекард, чизе ки намояндагони ҳизб дар хориҷа рад намуданд.